салом. чоршанбе размкори ММА бо парчами Тоҷикистон ба ринг баромад ва дар фейсбук навишт ки навобаста аз кӯшиши душманон барои ҷудо кардани ин ё он минтақа, тоҷикон бояд муттаҳид бошанд ва барои ободонии ватани худ бикӯшанд. Ӯ гуфтааст ки мо ҳама фарзандони як ватанем ва ҳамеша муттаҳид хоҳем буд. Ёдрас мешавем ки Чоршанбиев миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ бо суханони баҳсбарангези худ маъруф аст. як сокини ноҳияи Темурмалик Зокир Муҳаммадализода дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бидуни ҳуҷҷат аз ҳисоби қитъаи замини истифодаи умум, хона ва дигар иншоот бунёд кардааст. ҳолатҳои ҷойдоштаро байнобат гирифта бо ҳукми суди ноҳияи Шоҳмансур Муҳаммадализода тибқи кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуд. чанд рӯз пеш бошад шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз дохили манзили истиқоматии сокини ноҳияи Шоҳмансур либосҳои гуногуни занонаро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зараре расонида 9700 сомониро ташкил медиҳад. муайян карда шуд ки дӯст марди 30-солаи сокини ноҳияи Рӯдакӣ буда аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. дирӯз марҳилаи чорякфиналии чемпионати Евро 2020 ба анҷом расид. ҳамин тариқ тимҳои миллии Испания, Италия ва Данияу Англия дар даври нимфиналӣ ба ҳам рақобат мекунанд. бозии аввали даври ниманиҳоии Евро 2020 байни Италия ва Испания санаи 6 июл дар варзишгоҳи Уэмбли доир мешавад. вохӯри дуюми нимфиналӣ байни якачинҳои Дания ва Англия рӯзи 7 июл дар ҳамин варзишгоҳ доир мешавад. баргузории ҳарду вохӯрӣ соати 23:55 бо вақти душанбе дар назар аст. маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон мегӯяд ки дар натиҷаи задухурди мусаллаҳонаи сарбозони Афғонистон бо ҳаракати Толибон дар Тоҷикистон мамнӯъ, низомиён ба муқовимати мусаллаҳона тоб наоварда бештар аз 300 нафарашон ба ҳудуди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини Тоҷикистон гузаштанд. вазъият дар марз байни Тоҷикистону Афғонистон таҳти назорати пурраи сарҳадбонони тоҷик қарор дорад. дар ҳамин ҳол Супутник Қирғизистон навиштааст ки ҳаятҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон дар Фарғона масоили марзиро баррасӣ карданд. гуфта мешавад ки дар натиҷаи ин дидору мулоқот протоколи дахлдор имзо шудааст ва ҷаласаи навбатии ҳаятҳои ҳукуматӣ дар қаламрави Қирғизистон доир мешавад. тафсилоти дигари ин мулоқот ифшо нашудааст. барои огоҳӣ аз хабару гузоришҳои рӯз ба канали мо обуна шавед.